вақте ки ҷавон будему толибилм будем, ҳар як пуле ки доштем мерафтем сӯи китоб мағозаи китобфурӯшӣ ва аз он китобҳои беҳтарин классикои адаби тоҷикро мехаридем. рӯзе ман ба мағоза рафта китоби носири хисравро харидам ва ба дарс омадам. дарси забони модарӣ буд. устодамон хеле сахтгир буданд ва ҳамаи мо аз он устод метарсидем. дар он китоб дар пешгуфтораш нависта буд як байти носири хисрав: зи мардум зодаи бо мардумӣ бош, чӣ бошад дев будан одамӣ бош. ҳамон рӯз кори хатӣ навиштем, дафтарҳоро муаллим чида гирифтан ва ба рӯзи дигар ки ба дарс омадем, нохост муаллим ба дугонаи ман ки беҳтарин дӯстам буд хитоб карданд: фалончаева, хизед аз ҷоятон. мо ҳайрон, ҳама тарсон аз ҷой хест. гуфт: ҳа домло, бироед назди доска баромад. гуфт: мана ин чизе ки дар дафтаратон навистед, ба доска ҳам нависед. дӯстам аз дасти муаллим тарсону ларзон дафтарашро гирифт ва он шоҳбайте ки дар китоби носири хисрав нависта буд дар боло гуфтам, ба рӯи доска навист. муаллим гуфтанд: ҳа фалонча, ман шумо ба гург будаме, ман шумо ба ноодам будаме, ман гургзода будаме, шумо мано гургзодаи гург мегӯед. ин чӣ хел бетамизӣ, ин чӣ хел беахлоқӣ. ва он гоҳ ман бароем ки тарафи дӯстамро гирам, гуфтам: домлоҷон, инро худаш нанавистааст. ман дирӯз китоби носири хисравро навистам ва шоҳбайти носири хисрав дар рӯи саҳифаи аввал навишта шудагӣ буд. ҳа, ҳоли шумо набошад гуфтед ки навис, ма ин муаллим ҳам хел гуфта. ва ҳамин тариқа муаллим дӯстамро ҷангкунон ба ҳуйду монданд. бо ҳамин сабаб ман ҳам ҳамон сол ки ба стипендияи навоӣ пешниҳод шуда будам, аз сабаби чор гирифтан аз забони модарӣ аз ҳамин стипендияи навоӣ маҳрум шудам. яъне хулоса омадам ки ҳамон сухан одамашро ёфт. яъне сози сухан ҳамин қадар сахт буд ки инсон худашро аз ҳамон байти шоҳбайти носири хисрав шинохт табиаташро, вале худдорӣ када натавониста ба мо заҳрашро пошид.